дар ин дарс тарзи нусхабардорӣ яъне копия кардани матнҳоро дида мебароем. барои нусхабардорӣ кардан аз ин нишонаи копироват истифода мебарем. барои ин матни заруриро ҷудо мекунем ва баъдан нишонаи копироватро пахш мекунем. баъд дар ҷои лозими курсори мушакро гузошта нишонаи вставитро пахш мекунем. чӣ хеле мебинед дар ин ҷо амалиёти нусхабардорӣ иҷро шуд. инчунин ин амалиётро бо дигар роҳҳо низ иҷро кардан мумкин аст. ва яке аз чунин роҳҳо баъди ҷудо кардани матни зарурӣ пахш кардани тугмаи рости мушак мебошад ва аз меню бахши копироватро интихоб кардан. баъдан курсори мушакро дар ҷои лозима гузошта тугмаи рости мушакро пахш мекунем ва аз меню аз бахши параметри вставки нишонаи якумро интихоб мекунем. роҳи дигари ин амал тавассути пахши якҷояи тугмаҳои клавиатура Ctrl+C ҳангоми копироват ва Ctrl+M ва ё инги Ctrl+V-и англисӣ ҳангоми вставит яъне гузоштан мебошад. хуб, саломат бошед то дарси дигар.